ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарон, худоро шукр бо дастгирии шумо мо 590,343 рубл ва 3670 сомонӣ ҷамъ кардем. аллоҳи меҳрубон хайри шуморо ба даргоҳаш қабул бигардонад. касоне ки дастгирӣ карданд ва аллоҳ дар касбу коршон баракат диҳад. аз ҳамаи шумо ғарибон миннатдорам. ҳазор раҳмати худо ба шумо бародарон. иншоаллоҳ ки ба ҳиндустон ки рафтум бо як видеои дигар пешкаши шумо мегардонам. салому алайкум дӯстони азиз, хуб ҳастен, саломат ҳастем иншоаллоҳ. аллоҳ баракат омӯхта. мо якҷо алҳамдулиллаҳ имрӯз тавонистем барои ин бародар маблағи лозимиша ҷамъ кунем. мо ва шумо як сабаб шудем алҳамдулиллаҳ. ва иншоаллоҳ ки бародар рӯзҳои наздик ҳиндустон меравад, дар ҳиндустон ҷарроҳиша мегузаронад. ва мо кӯшиш мекунем ки боз як навори дига пеш аз ҷарроҳӣ ё баъд аз ҷарроҳӣ бимонем, то ки мардум бинанд дар чӣ ҳолат қарор дорад ин бародар иншоаллоҳ. ва чӣ гуфтанем дӯстони азиз, аз номи канали худам, яъне аз номи Таҷ Муслим, ба кулли бародаро хоҳарое ки дастгирӣ карданд, яъне репост карданд, ба дигарон равон карданд, комментария карданд, миннатдории худро баён мекунам. аллоҳ баракатон тия. хела ва хела кӯшишҳои хуб кардем. бовар кунед, зиёдаи 2000 одам подлица кардагия видеора ва зиёдаи 1000 одам қариб история кардагия, зиёдаи 100 одам дар ленташ мондагия. алҳамдулиллаҳ. бинед ки мо якҷо метавонем ки дили як бародара ё дили як хоҳар, як модара шод кунем. алҳамдулиллаҳ. мо ва шумо як сабаб мешем иншоаллоҳ. мо сабаб мешем ва усша таваккал ба аллоҳ мекунем. алҳамдулиллаҳ. дӯстони азиз, дар ҳаққи бародар дуогӯ бошед, дуоро фаромӯш накунед, то ки ҷарроҳиш ба хубӣ анҷом ёбаду ба Тоҷикистон баргардад ба сари баланд. ва дар ҳаққи ман низ дуогӯ бошед, дуоро фаромӯш накунед. аллоҳ баракат омӯхта. боқӣ дар амони аллоҳ. салому алайкум ва раҳматуллоҳ.